ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз 27 июл аст. ҷамъбасти кинои минивенои канали Некус Шоу ҳамин бегаҳ насиб бошад ровно соати 20:00 ба вақти Tojikiston, 18:00 ба вақти Москва, ҳам дар YouTube, ҳам дар Instagram канали Некус Шоу мешавад. Ҳамаи шуморо ма дар прямои эфир ҳамин бегаҳ насиб бошад. Интизорум дӯстони азиз, медроем ҷамъбасти кинои минивеноро якҷоя мегзаронем дар шоҳидии худтон. Ба ҳамаи он нафарое ки ай ҳам бозии минивено чифта дорем, бурдборӣ хоҳонам раҳмат мегӯям барои дастгирии беҳтаринтон. Рӯйхати чифтаҳо дар Telegram канали Некус Шоу ҳастед. Омада чифтаҳои худтонро пешаи бозӣ тафтиш карда бибинед дӯстони азиз ва дар бозӣ иштирок кунед. Кадоме ки хоҳиш дорад дар амсали бозиҳои нур иштирок кунад, бозӣ нав аста, бозии инаи Мерседеси GLE 2017 нав саршидаги ва чифтаҳоша навистестанд шогирдо. Хоҳиштон бошад метавонед айнаи бозии навам чифта гирифта бахти худтона бисанҷед. Худтон дидестем ки бозиҳои дар котари муддат тамом шудааст. Нархи чифташ арзон ба ҳама даст аст. 40 сомон туркӣ барои чифта гирифтан дар Telegram мо муроҷиат кунед. Рақами Telegram +992 033 24 телефонотонда сохранид мекунед. Некус Шоу меброяд. Агар набромад, агар мабудои ки ба номри телефон наёфтед, шумо Telegramтон медроем. Ҷои поиски Telegramда Мирзоев 2424 ба ҳарфҳои англисӣ поис мекунед. Telegram чати мо мебурад. Салом менависед, маълумоти пурра оиди ҳамин кино шумода меравад. Ҳамин номрои 033 ҳам картҳои Али, Душанбесити, Бонки Эската, Спитаменбонк ҳамаш пайваст аст. Ҳамин 033 ба номи Мирзоев Некрӯз мебурад. Кадоме шумо да хулая пултона мегзаронед, чектона дар Telegram равон мекунед, чиктатона гирифта иштирокчии ҳамин кинои нави канали Некус Шоу мешед. Кадоме ки сум гузаронда натонистеста мақсад айрасия дар ҳамин картҳои мо, шуморо ҳам мақсад дар ҳамин Telegram бинависед. Шогирдо шумо да ёрдам мекунанд, мегӯянд ки дар чӣ бигзаронед ки мешавад. Шумо ҳам мегзаронед, чипта гирифта бахти худтона месанҷед. Шахсое ки умуман Telegram надорем ва Telegram истифода карда наметавонед ё Telegram дар ҳамин ҷоҳои шумо маҳкамай, шумо дар Instagram ё TikTok мо ҳозир ҳама дорад Instagram, TikTok сообщение нависта мешавад. Бинависед, мо шумода номри WhatsApp равон мекунем. Номрои WhatsApp мо дар ин номро нест. Ин номрои 033 WhatsApp надорад. Тока Telegram дорад дӯстони азиз. Он номро дигар мо номроро шумо да равон мекунем. Тариқамо шумо метавонед чипта гирифта бахти худтона бисанҷед. Раҳмат мегӯям барои дастгирии беҳтаринтон. Ҳаматонро ҳамин бегаҳ насиб бошад дар ҷамъбасти кинои минивенои канали Некус Шоу интизор.